салом дӯстони азиз ва обуначаи канали мошин теҷи, ман ҳастам бо шумо бобоҷон саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран мошинои фурӯшӣ хитона дар номерои дар рӯи экранаи WhatsApp имода равон кунед. дар видеонавори имрӯза 12 мошини фурӯшаи беҳтарин мошинои бародаро. дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария ҳатман фикротона нависед. шахсоне ки бори аввалан ҳатман подписатсия кунед, зангулачаро зер кунед то ки якумин шида видеои моро тамошо. мегзарем ба видеои имрӯз. این ролик با یاری ادین XB ساخته شد. در وقتی رجیستر در جای پروموکد سعیدوف نویسید 5000 روبل به شما بونوس میده. برای این بونوس رو گرفتن پورا رجیستر رو گذارین، داشتون پل پارتوین، اتوماتیکی بونوس به شما میگذارد. سیلکش در کامنتاری میشه. مگذاریم با نوار امروزه با دقت تا آخرش تماشا میکنیم تا که این نرخ‌های ماشین‌های فروشی امروزه با خبر باشیم. یک ماشین فروشی ای وز 21010 که سال براریشش 2002 ای. ابیو موتورش 1.6 اینژکتور، موتورش коробка передачаш механикай، сӯзишвориш танҳо бензин ай. 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ. нархша 13000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 83000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. бародаро, дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед. баъди видеоро тамошо кунанд, ҳатман фикротона бедашном дар комментария нависед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ Opel хечбека ки соли бароришиш 1997 ай. абиё моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай. 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дора. 7 моҳ танировка, кондитсионер, 4 та электропакет. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 35000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 224000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra i ки соли бароришиш 1993 ай. абиё моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, ҳуҷҷатош тамом шидагиай. 4 баллони нав задагиай. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Данғара. нархша 15000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 96000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra G дар кузови хечбек, соли бароришиш 2000 сол ай. абиё моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав, кондитсионер, электропакет ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархша 45000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 288000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Sedan, соли бароришиш 1994 ай. абиё моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш танҳо бензинай. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархша 24000 сомон гуфтесай,
бо рубли ҳозира гардонем 153000 рубли русӣ мешавад. боз ҳавдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. шашум мошини фурӯшӣ. BMW тройка соли бароришаш 1993 абиё мотораш 1.8 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, яксола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав задагай. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархша 20000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 128000 рубли русӣ мешавад. боз ҳавдо мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз 2109 соли бароришаш 2012 абиё мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензини холияй, мотораш инжекторай, мошинча молодёжный кадагиай. яксола ҳуҷҷат, яксола танировка. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ай Москва овардагиянаш. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархша 290000 рубли русӣ гуфтестай, ба тоҷикӣ гардонем где-то 47000 сомон ҳам хеле мешавада, 45-47000 сомон. номерашон дар рӯи экранай. WhatsApp, имо, Viber-да фақат метавонед бинависед ё зангаш бизанед. ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Leganze соли бароришаш 1997 абиё мотораш 1.8 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, яксола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 15000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 96000 рубли русӣ мешавад. боз ҳавдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман дар видео лайк монед ва фикротонро дар комментария нависед. нӯҳум мошини фурӯшӣ. Тангеми фурӯшӣ соли бароришаш 2008 солай, сӯзишвориш бензин газай, ҳуҷҷатош тамом шудагиай, 4 баллони нав дорад. мошин моторшам нав кардагиянд, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархша 15000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 96000 рубли русӣ мешавад. боз ҳавдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter ки соли бароришаш 2003 солай, мотораш дизелняй, сӯзишвориш саляркай, коробка передачаш механикай, яксола ҳуҷҷат дора, 6 баллони нав. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. нархша 52000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 333000 рубли русӣ мешавад. боз ҳавдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ваз 21099 ки соли бароришаш 1997 абиё мотораш 1.5 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
айн ёл қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша 14 000 сомон гуфтесай бо рубли ҳозира гардонем 89 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. Дувоздаҳум мошини фурӯшӣ BMW тройка соли бароришаш 2000 солай. Объём-моториш 1.6 литрай. Коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 10 моҳ танировка, кондисионер, 4 та электропакет ҳамаша дорад. ҳамаш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ёл қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 42 000 сомон гуфтесай бо рубли ҳозира гардонем 269 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. хайр бародаро, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад то видеои оянда.